Бо шунидани ин оҳанг пиру барно медонанд, ки «Шаббахайри» Баҳодур Неъматов садо медиҳад. Воқеан, ин суруд ба қатори писандидатарин таронаҳо солҳост, ки шомил аст. Боз як рӯзе гузашту дар рабуд сафҳаеро аз китоби зиндагӣ. Боз як рӯзе гузашту дар рабуд сафҳаеро аз китоби зиндагӣ. Бехушон кас ки дар ин рагу бадан ҷӯяду ёбад ҳисоби зиндагӣ. Бехушон кас ки дар ин рагу бадан ҷӯяду ёбад ҳисоби. Солҳои 1975 буд, ман дар институти санъат таҳсил мекардам ва як вақте шуд, ки дар дасти ман китоби устод Лоиқ Шералӣ бо номи «Хоки ватан», яъне ки ба дасти ман афтид ва ман бо завқ ин китобро мехондам. Ҳамаи шеърҳои ин шоир ба ман бисёр маъқул буданд, ҳозирам маъқул ҳастанд ва якчанд оҳанги ва якчанд шеърҳои ҳамин китоб ман оҳанг бастам, ба монанди «Имшаб чӣ шабе, шаби гудоз аст имшаб», ба дастҳое ки фишурдам ёд бод, ҳар лабе ки бӯса кардам ёд бод, боз якчанд суруд, аз он ҷумла «Шаббахайрам» дар ҳамон китоб буд, дар китоби «Хоки ватани» Лоиқ Шералӣ. Ва ниҳоят як оҳанги бисёр маъқуле пайдо шуд, албатта. Боз торикиву бар ёдам расид чашмои меҳрбори модарам. Дурам аз ӯ то ки бошам дастёб дар нафасҳои пасини модарам. Бо ҳамин шеър бисёр мувофиқ омад ва ман инро албатта чанд вақт кор кардам, суфта кардам. Баъд аз он аввалин маротиба ман дар вақти пахтачинӣ, ҳар бегоҳе ки мо баъд аз пахтачинӣ базм меоростем, дар ҳамон ҷо аввалин бор ман ин сурудро сароидам. Ва ин суруд ва Баҳодур Неъмат бо ҳамин сурудаш дар ваҳдати миллӣ саҳм гирифтааст. Ман гумон мекунам, ки барои як ҳунарманд, барои ҳар нафаре барои ваҳдати миллӣ саҳм гирифтан ин ҳам вазифа аст, ба истилоҳ ҳам қарз ҳаст ва ҳам фарз ҳаст. Аммо саҳме ки Баҳодур гирифтан дар ваҳдати миллӣ, ин саҳме ҳаст рӯз афзун ва саҳме ҳаст, ки ҳамеша дар кор. Тӯй бошад, Баҳодур ҳамеша ҳаст. «Шаб бахайр» бе суруди «Шаб бахайр». «Шаб бахайр». Ҳамин тӯй бо мерафтем, ҳамин тӯй тамом намеранд халқ, баъд ҳамин «Шаб бахайр» мехондем, оста оста буромада мерафтем. Ин суруд как вай мемонад. Дар ҳамон солҳо низ ҳамин боз бо асбоби аккордеон ман ин «Шаббахайрро» эҷод кардам ва бисёр дарав ин суруд машҳур гашт дар мобайни байни донишҷӯён аввал. Талху ширинист андар ҷоми шаб, ин хӯрад май, он хӯрад хуни ҷигар. То чӣ гӯяд субҳ андар гӯши мо, то ки бошем зинда то субҳи дигар. То чӣ гӯяд субҳ андар гӯши мо, то ки бошем зинда то субҳи дигар. Рӯзе ки вай шеър ва оҳанги «Шаббахайрро» хонд, ҳамаи мо донишҷӯён бисёр як дар тааҷҷуб ғалтидем, ки ҳозир Ҳамун оҳанга тамоми ҳофизо ҳамчун анъанавӣ дар тамоми базму, дар тамоми суру, дар тамоми тӯйҳою, дар тамоми, гӯем ки, рӯзҳои таваллуду мардумро бо ҳамин шеър гусел мекунад. Ҳозир ҳам дар тӯйҳову дар маъракаҳо, дар ҷашни арӯсиву домодӣ агар бо ҳама ҷонон сар кунанд, бо «Шаббахайр» тамом мекунанд. Ҳамин чиз ҳозир ҳам.